як чанд категорияи визаҳо кушода шудагие ки шумо метавонед ба Америка бирен. Марҳамат бародаро, касе ки ҷилайн дора, шумо метавонед ки ба WhatsApp дар болои видео баромада муроҷиат кунед ва барои гирифтани виза ба шумо кӯмак мекунанд. Ва одамое ки уже якм консултатсияро ба WhatsApp гузаштагиянд ва уже процесси коришон рафтестед, ҳатман бидроед дар описанияи видео Telegram канал астад, дар уҷа ҳам обуна шавен. И канал оиди ҳами мисол дар иҷа ягон хабари нав, ягон чизи нав дар бораи процесси кори шумо чӣ хел рафтестед, мисол хабарое ки бояд обши ҳама дар як бора барасонен, дар ҳами Telegram канал расонида мешавад. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Шарипов Муҳаммад. Имрӯз гап мезанем дар бораи Акшен Гусейнов ки дар видеои якм агар тамошо карда бошин, ин одаме астае ки арӯзша ба хотири рашк барои хиёнат кардан мекиша ва баъдан мерава додари ӯро мекиша. Видеои якма касе наида боша, ба подсказка мебуроя болои видеода, бидроен тамошо кунен. Баъди випуски якм чӣ хабарое шидак ва то мурдани ӯро, бале мурдашам ёфтам бародаро, ӯ мурдак, яъне ки хидча кишт чӣ хеле ки дар видеои якм гуфтем, ӯ гуфтагӣ буд ки ман мерам хидма ғарқ мекунам, мада интерес нае ки ман бифаҳмам баъди марг чие. Дар видео тамошо мекунем бародаро, не ки ман кадрое ки мисол чӣ хел бугум страшняе ман намемонам ӯро, барое ки YouTube и чизи откритияе ҳама тамошо карда метавона. Ӯ видео мисол мумкин бигем я 25 я даже 30 плюсай. Бароям майра дар Telegram канал мемонам, и хеле видеоша дар YouTube намемонам. Telegram канал ссылкаш дар описанияи видео астай. Дар описания бидроем бародаро дета ссылкаи Telegram-ай. Telegram-и лични шахсияи барои мисол реклама ва дигар чизо муроҷиат кардан. Ҳастай ссылкаи Telegram канал барои видеоамро перепутат накунем бародаро, барое ки дар видео якм бисёри одамо дар Telegram-и шахсӣ даромадан ва мепурсанд ки видео ку. Дар описания дета ссылкаи, дета Telegram ссылкаи. Ва чун ҳар вақта одамое ки дар варзиш завқ доранд ва мехоҳанд ки тамошои ҷанг бозиҳои худшона боле ҳам завқмандтар кунанд, шумо метавонед ки ба ссилкаи дар описания буда бигзарен, регистратсия кунед ва дар бурди ҷанговару бозингарои дӯстдоштаихтон сум кор кунед ва промокода истифода бурданашро фаромӯш накунед. Шумо ба ёрдами промокод метавонед ки бонус ба даст биёрен. Ҳам ссилка, ҳам промокод дар комментария закрепи шудагӣ. Яъне ки видеоро сар мекунем аз обрашени баъдинаи ӯ ки дар болои ҳами марги ҳами духтар гап задестай ва ӯ мега ки ман оз бовар надорам ки мурдагиай, ма пастрахаватса мекунем, яъне ки бастагиай даст поша, мега мумкине ки оз бихеза ранги киноовори, бароям даст поша бастагиай. Ай рафторои фикр кунӣ, бисёри одам мега ки одаме ки мисол кору бор дора, бизнес дора, чиз дигар дора, ӯ одами адекват не. Не ки вот парадокс бародаро ки и як чанд намуди бизнес доштай, ҳама корош нормални. И хе фикр кунӣ, дар нигоҳи аввал ҳеҷ вақт намегӯӣ ки хеле одамай ҳаминҷа фаҳмида мешавад ки кори соз доштан, ягон намуд бизнеси адекватни доштан, мисол противозакони неда мақсад, и шаҳодат аён намета ки одам солимай, адекватнияй, барое ки на факти реални дар пеши чашми мо шумо. Ва ӯ дар як видеообрашени дигаш мега ки киштани ма и рашки ма набуд, иҷа паворот шид, барое ки мега ма чандин бор вақте ки фаҳмидем ки ӯ мада хиёнат кард, ва ма дидаву дониста худам ҳӯиш додам ки биравам кора кунам. Ма медонистам, в курси будам. Сабаби асосии ки ма ӯро киштам и оне буд ки ма намехостам ки ӯ ай ма бирава, ва бо як чиз дига ки ӯ қатъи ма буду бо мара нерви мекард. Вот да ҳамиҷа мефаҳмӣ ки одам солим нестай. Раз ки ты сабаби киштанат мисол ревност набоша, рашк набоша, чӣ ба киштиша, ай мега ки ман мехостам ки қатима боша. О қатит боша, не ки намехоҳӣ ки нерви куната, ай нервит мекуна. Охай как раз и ҳам дига парен доштай ба худаш, ҳам тра хиёнат мекардай, ҳам нервит мекардай. Просто ҳуиште брава. Шумо тасаввур кунед ки киштани и оқибат худша киштак. Яъне ки дар ҳамиҷа сета ҳаёт нобуд шида пишти як одами вайрон. Ҳамира агар по-другому фикр кунем, агар ҳамин намекишт чӣ гап мешид? Хаб бизнес доштай, зиндагиш соз рафтеста будай, ягон чӣ танқисӣ намекашидай. Просто ҷавобиш те брава пай кору бори худаш духтар ва додари солаи ӯро вообще чӣ киштан барои чӣ дар кор буд, ман то ҳозир намефаҳмам. Бале намефаҳмам бугӯй агар да одами адекватни, не ки дар ҳолати и одам меша фаҳмида ки одам соқ неста, и одам адекватни нест. Адекватни набуданша чӣ тасдиқ мекуна ки баъде ки видео мекуна сабаби киштани ма асосиш мега рашк набуд. Баъди бо видеои дигаш мебуроя обрашениш, яъне пешай киштанаш чандин та обрашени кардагия. Видео мекуна ки рашк буд. И Гусейнова на танҳо полисейски ва 250 нафар қазоқҳои дига кофтеста буданд. Не ки ёфтанша трупша, яъне ки мурдаша дар соҳили
новоросийский меёванд. Наметунам видеоира, яъне ки суратиам марг шавад даиҷа паҳн кунам ва дари суратҳо дар Telegram канал мешавад. Касе ки мехоҳад бидуроем бинен унҷа 500 плюс ай не ки толка. Мисол кӯдакон надуроем. Ай 500 сола боло бидуроем. Ва як видеои дига опубликоват мекунад дар болои ҳамин мурда гап задестай ва дар унҷа мега ки мехоҳем бифаҳмем ки охирон суханои Виктория чӣ буд. Илтимос мара накаш, ман мехоҳам ки зиндагӣ кунам. Болои ҳамаи ҳамида охирон публикасияшда ҳамира мега ки ма бале мега ман ин корро дар сари қарм кардам. Оё ма пушаймон ҳастам ё ки не? Бале ма пушаймонам. Но уже дер шидагия. Ма мерам фисёронохи ма мекушам, ҳама ҷазир шид барое ки уже ҳаёти ма шидагия. Ман намедонам хеле қарра тасаввур кунам ки чӣ қадару қар давом мекунад ки ту одама бикушӣ, чанд қапас видео кунӣ, бо бихези бирай як ҷои дига угуда када уҷа бикушӣ. Чанд қадар метавонад давом кунад ин қар? Чи хеле қари безлимитие ки баъдан бобурай бо дажи хита бикушӣ. Ва чӣ хеле ки намехе хабар астай, агар ки меган ира мисол мурдаша намеёфтанд, ура ё ин ки пожизнӣ медоданд, ё ин ки психиатрический лечебница рой мекарданд. Ман фикр мекунам ки психиатрический лечебница рой кардани дар кор нест, барое ки ин реални, агар ки зинда мемонд, реални пожизнӣ медоданша хубтар буд, чем психиатрический лечебница рой кардан. Агар деона ҳам боша ҳози кадом деонаро соз кардан дар психиатрический лечебница. Бо мегреза ҷо ё ки дар ҷо ягон каси дигара мекиша, мега қати фалон доктор рашкш кардам, тамом. ҳама дар хайр бародаро, то видеоҳои оянда.